ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав роҳӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Дӯстони азиз, боз наворои мошинои фурӯшам, яъне гирифтагӣ дорем. Ҳам мошинои видеокардагӣ ҳаст, ҳам мошиное ки ба сураткати дӯстони азиз роҳӣ кардагӣ ҳастанд. ва касони шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулоти хоне ки реклама карданд, дар рақамҳои WhatsApp экранда роҳӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дӯстони азиз, дар имза чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб ҳастай Opel хечбек бо нархи арзон, ҳастай Opel Sedan, Opel Caravan, Opel Vectra A, яъне ки Opel Vectra, ва ҳастай Opel Duty аз территорияи Россия ва аз территорияи Тоҷикистон ҳам ҳастай. ҳастай УАЗ Patriot, дӯстони азиз, мошинои баландо, ҳастай Land Rover, дӯстони азиз, ва 2107. хоб ва чӣ мошин ҳастай боз? дӯстони азиз, сечкаҳои объёмни ҳастай ва сечкаҳои простой ҳастай. хоб ҳастай Hyundai Starex ҳастай ва дигаран мошиное ки ҳамаашон номер карда наметавонем ба навор гирифтем, пешкаштон мекунем, нархҳои арзон кардем. ва курси имрӯза бошад 128 сомону 60 дирҳам. навор ҳасаб мекунем, маромад рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ ҳастай дӯстон, УАЗ Patriot ҳастай ки соли бароишаш 2015 сол. дӯстони азиз, мошин дар Тоҷикистон ҳастай, ҳам алишӣ ҳастай, ҳам фурӯшӣ. дӯстони азиз, УАЗ Patriot ҳастай 2015 бачо, бензинаи мотор 2.7, коробка механикаи мошин идеални состояния. дӯстони азиз, мошина Москва навовардагӣ ҳастанд. хоб нархи ҳамин дар сомонча бинед 160-180 сомон ҳастай. мақсад 100,000 сомон шумо гуфтесанд, бо мақсад ки муомила мешавад, не ки бераз тамошкаи бачо ҳамачош ҳасте, фақат ки иша қаттишон маслиҳат мекунен. нархи мошин бачо ҳамагӣ 100,000 сомонш гуфтесанд, бо мақсад ки муомила мешавад. ягон агар Camry дан боша мега алиш мекунем. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. УАЗ Patriot бачо, хай мошино беҳад зур ҳастанд, дӯстони азиз, яъне полни периода алиша мешавад. маромад дар рақами поёмда занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай бардорон Opel Vectra B, яъне ки Opel Duty бачо, дар кузифи каравани состоянии зур. соли бароишаш 1997 ҳастай бачо, ки 97 солае. хоб сӯишвориш бензинае бачо, мақсад ки мотори 1.6 литра, коробка бачо, механикаи мошин истеҳсоли Германия бачо, дар Москва қарор дорад. срочно фурӯшия бачо. ин мошин ба мошин дар Тоҷикистон буда алиш мешавад. мошин бардор дар Москва ҳастай, ҳамачош ҳастай. мошин идеални состояния мега соҳибшон. мақсад 195,000 рублш гуфтесанд, бо мақсад ки муомила мешавад. 195,000 рубл бо муомила савдои хуб мешавад, ё ки ба ягон дар Тоҷикистон мошин боша мега, ба мошини Тоҷикистон буда алиш мешавад. адреси мошин бардорон дар Московский област, город Клин бачо. дӯстони азиз, хеле маълумото, мотор, коробка маша мега зура, бензини холияе. дӯстони азиз, 97 солае. дар поёни видео рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияшон, яъне ки WhatsAppшон мондагӣ ҳастанд. 195,000 рубл бачо, яъне ки сомони 195,000 рубл бо муомила савдои хуб мешавад. мошин мегӯяд состоянияш идеалне бачо. номерошро мондем, занг занед, ё ки сумакӣ харид муомила мешавад. баъд алишам ба мошиное ки дар Тоҷикистон бошад. маромад дигар маълумотро хитмон гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A бачо, срочно фурӯшиш бо нархи арзон. соли бароишаш 1994 ҳастай, ки сӯишвориш бензине бачо, бензини холияе, газ мегӯяд, умуман задагӣ нест. дӯстони азиз, тоқа бензини кати гаштагиае. дӯстони азиз, солаш 94 ҳастай, сӯишвориш бензини холияе, мотори 1.6 бачо, ҳуҷҷатош то охири мақсад чие? яъне ки то охири ноябр бачо, яъне ки 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошини состоянияш идеалне, фақат ки краска кор дорад, ки лакош сӯхтагӣ бачо дар навора маълум аст. камбуди мошин фақат ки намин як краскаш мега тамом мақсад ки лакош мегӯяд сӯхтагӣ. ҳамн мусофиди падаршон ҳай кардесия гаштесия, ҳамира мега мефурӯшем, хай ягон мошини бо сустар мегирем. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён ва фурӯхта мешавад бо нархи 18,000 сомон, бо камтар муомила мешавад. камбуди мошин фақат ки як краскарам халият мезанед, тамом. мошин дар Қабодиён ҳуҷҷат дорад. маромад дигар маълумотро гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай бардорон Opel Astra F дар кузифи хечбек. соли бароишаш 1996 ҳастай, ки сӯишвориш бензинаи мотори 1.6 литра, коробка механикаи состоянияи мошин бардорон чоткае. дӯстони азиз, мошин то охири сентябра ҳуҷҷат дорад, яъне ки 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад бачо. утилам кардагӣ ҳастай. мошинча на хадои хидмат мегӯяд, ганда қимат мега ғалилагие. нархи мошина мега 29,000 мега, бо муомила савдои хуб мегӯяд мекунем, ё ки ба ягон
асраҷиам боша мега алиш мекунем, болоиш мегад маслиҳат мекунем. Яъне ки ба Opel асраҷи бачо алишам мешида ва сумаки 29000 сомон бо муомила савдои хуб дорад. Ин мошин бачо қарор дорад дар шаҳри Кулобда. 4-5 моҳи дига бачо ҳуҷҷат дорад. Марҳамат, дар рақами поёмда занг занед. Марҳамат бачо, Mercedes H-ка биёмни 10000 сол. Дӯстони азиз, моторша меган ё ки да ё ки ягаштай ман надидам, мақсад ки моторш мега берасхуд астай. Вафки ман дай бухай мепресен хитон, танировкаш бачо надисен ча солонай. Яъне ки ҳамин моҳи май кадаги ҳастан, 1 соли пара танировкаи 100% дора бачо. Комплектаи классика. Мошин сипсиёи хушрак, танировкаш 100% бачо 10000 сол. Нархи мошина 69000 сомон гуфтесам, бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад дар назди мошин. Мошин срочно фурӯше бачо. Мошин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Ина марҳамат тамошо кунед. Дӯстони азиз, беруна мошин ягон ҷо кор надорад, дискои рамашка балонош я 70% ҳастай. Ина мара бачо обшивкаошам тозакай. Дӯстони азиз, обшивкаош тозакай. Хайфора химчизкаш мекунен. Скамейкош бачо латаги, дута электропакет, мониторча бачо. Хоб тарпидашам кор надорад. Бо мақсад ки набинед. Дӯстони азиз, чӣ маълумоте ки оиди мошин дар кор ки боша шумо да бо занг занем, мақсад ки соҳибишон ба шумо фаҳмода метиҳанд. Хайна дар шабои монем. ҳолати балони пешам я 70% 80% дискои рамашка. Дӯстони азиз, мошин хай чанд гирифтаги ҳастай, мақсад нашакидан. Яки мошин бачо 10000 сол ай. Ина марҳамат. Дӯстони азиз, дисин. Мақсад дарошам хай соз маҳкам мешавад. Ина марҳамат. Бачо нархи мошина чӣ хеле гуфтам, 69000 сомон бачо. Бо кантара дига муомила савдои хуб дорад. Мошин бачо дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. 69000 сомон бо муомила мешавад. Дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои мошине ки 1 моҳи дига мондаги танировкаш не ки бачо солона утилам дорад 10000 сол. Дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумоти пураваниша ахчон гиред. Ина марҳамат бачо, 19000 сомон Opel Caravan. Дӯстони азиз, дидесен техпаспорта. Ин мошин ай соли 2010 як даст гаштаги бачо. Мошини як дастай. Дӯстони азиз, 19000 сомон кантара ки дига муомила мешавад бачо. ҳуҷҷатош то охири сол ай. Уна давҷа ҳастай каришокуш 2025 ай бачо. Мақсад ки ҳуҷҷатош то охири сол астай. Чашкош мега беварита. Дӯстони азиз, дидесен главни наира бине каришокуш, мақсад ки 2010 мега мошин як даст гаштаги астай. Мошини мақсад хичон будям. 19000 мега кантара дига мақсад ки муомила мешавад бачо. срочно фурӯша астай. Аки краскаш созай камтар лакош хари сухтагӣ дорад. Ина марҳамат тамошо кунед. Дӯстони азиз, свети мақсад ки папирус. Opel Caravan мошини хизматӣ. Дӯстони азиз, 19000 мега мақсад ки аки бисёр не, аки хай муомила мегад мекунед. Мақсад намедам чанд қа бо мада бинед. Чашкош мега беварита. Яки дӯстони азиз, хай десен мақсад кор дора ки 93 сол буде бачо. Ина десен 2010 як десен 97 буде мақсад техпас пешин. 93 90 кадаги. Ина дӯстони пешгошам тозакай. Скамейкош бачо латаги, чухолои худаш бачо, коробка, механика, тарпидашам сӯзай. Ина марҳамат, дӯстони бо люкам дошта. Люкам дошта. Дӯстони азиз, мошинча срочно фурӯшае 19000 сомон бо мақсад кантара дига бачо муомила мешавад. Мошин дар шаҳри Бухтара. 97 сола бачо, аки хали састияни мақсад хали 30000 нест, як нарх шуда арзанда 19000 мега бачо. На болошта хали чӣ дошта, мақсад ки бо кашак дора бачо. Худаш ҳам қариб 1000 сомон ай. Мошин дар шаҳри Бухтар 19000 сомон бо кантара дига муомила мешавад. срочно фурӯшае. Ина дӯстона техпаспорти ай 2010 як даст гаштагӣ. омада мошина ай пеш бинед ва харидорӣ кунед срочно. Марҳамат бачо, 25000 сомон Opel Sedan. Бачо, мошинча идеални состояния, краскаш кор надорад, чашкош беваритай. Мотор бачо модулай бо бачо люкам дорад. мошинча бовар кунед состояние зура бачо 96 сола, яъне михали светои кабутак. Фақат мегири ҳай мекӣ. Дӯстони азиз, бози ҳамаша бо гап мезанем, бо ҳамаша нишонтон метавем. Марҳамат, қаду қуввата тамошо кунед. На бачо бовар кунед 25000 сомоне. Десен бачо, дискови фасон, балоношам пачка. Краскаш кор надорад. Дӯстони азиз, хайм ягон ҷош мақсад сарапӣ надорад. Дӯстони десен ям ҷакиш ягон мақсад камаки хали пузирокчаву чӣ доштае. Мақсад буксировкаам дорад бачо. Я буксировка худшон комплект бовар кунед 1500 сомон ай. Ина марҳам ҳолати балони ақибшам пачка ай.
дӯстони азиз, абшифкош тоза кай созаи хеле инҷаш камтара кандагӣ доштае скамайкошам соза чихолакош мондагӣ хайфора алиш мекунем коробка механика бачаҳо тарпедош ягонҷош кор надорад ина марамат дӯстони азиз люкам доштае дӯстони азиз хай камтара лабоиш тиреш надорад не ки ай арзанда мақсад инай бампери пешами қай кор доштае дӯстони азиз ба ҳам хотире ки инами кам кор дора инами хали чишо дорад ба ҳам хотир нарша 25 000 сомон монем лекин нархи ахирша дига арзон намеша ами рафтам мақсад 28 сибт дада мо не гуфтем 25 000 сомон бачо ҷои сумгириша камбуди мошин бачо инами бамперчао инами лабои трешина баъд бачо буҷатош бучидага утил дора не ки мақсад мошин бе варита чашкош мақсад моторшам созае нархи мошин 25 та охирин нарх мошин дар шаҳри бухтар аст срочно омада пеш бинем ва харидорӣ кунем марамат бачаҳо 10 000 сомон Opel Vectra A дӯстони азиз тақрибан як моҳи дига ҳуҷҷат дора мошини утил дора свети сабсафеда 10 000 сомон бачаҳо срочно фурӯшае мошин 90 солае моторш намегӯяд гарантия мақсад ки моторш мегӯяд созаста хай краскашам созае бачаҳо хай баъзе ҷош хали краскош камакин фарқ мекунад ина марамат срочно дӯстони азиз ҳолати балнош хай ки бигем лисия мақсад таъриф намекунем абшифкош тозакай салоншам тозака чихолакои нав мондагиаст бачо коробкаш механика яки мошини хизматия барои ҳамин варианти тарбузкашӣ мегам беҳад хуба балони пешаш хай пачка буда мақсад наваа дӯстони азиз 90 солай мақсад ки моторш мега созае коробкашам созае балони пешам набуда хай ки десен кор дора дӯстони азиз зазор доштае акира бишод амо намекунам мақсад барои бор кашидан мегирам яҷаша мақсад ки десен шпаклёвкаш ғавс буда дӯстони азиз нархи мошина 10 000 сомон гуфтеся 90 солай бачаҳо тақрибан як моҳи дига 2 моҳи дига ҳуҷҷатш мондагӣ аст утил дора 90 солай дӯстони азиз самбуфурӯш мега зура мақсад аптечка ҳамачи мега дора соҳибшон мошин хай ки қимат ғалилага мега 10 000 мега ҷои сумгириша хай агар биен ягон муомила кина ягон дилша ёвен агар мумкин ягон сумга гузаран агар ки наёвен ҳамин 10 000 мешдагиша мега соҳибшон мошин айни ҳол дар мошин бозори шаҳри бухтара срочно фурӯшаем омода бинем ва харидорӣ кунем марамат срочно ассалому алайкум ба тамошобинони сомонаи бохтар авто дӯстони азиз мардуми ноҳияи кушониён мардуми ноҳияи вахш мардуми шаҳри бохтар касоне ки агар хоҳем ки мошин дорам мақсад ки ба реклама мондан дар фурӯш мондан сомонаи бохтар авто дар хизмати шумо дӯстони азиз адреси мо ноҳияи кушониён дӯстони азиз рӯпарои баленсияи маркази ноҳияи кушониён аз ин тараф дӯстони азиз роҳи мақсад ки қурған ки аз шаҳри бохтар тарафи кушониён миен ин тараф дӯстони азиз кушониён баъд ҳам тараф мақсад ки шаҳри мақсад чӣ мешавад ноҳияи вахш касоне ки дӯстони азиз мехоҳед ки реклама кардан мошинтон ай на дӯстони азиз адреси мо инҷа мешавад инҷа мо сиёнка мекунем плашадкада ва дуюм адрес мо дӯстони азиз рӯпарои сомонӣ мешавад мақсад поёнтара касоне ки мошинтон нахоҳед реклама кардан мо дар хизмате метавонем ки дар рақамо занг занем ё ки ба ҳамҷара биёед мо дӯстони азиз ба навор мегирем аз ҳама хубаш дар рақамо тамос гирем дӯстони азиз мо ҳаминҷа ҳар рӯз навор мегирем марамат бачаҳо 27 000 сомон Hyundai Starex 10 000 сол бачаҳо мотор ди дизел мошин 2 моҳи дига бачаҳо ҳуҷҷат дорад 2 моҳи дига зиёдтарак мақсад ҳуҷҷат дорад мошин на хадои бачаҳо 27 000 сомон бо мақсад ки муомила савдора срочно фурӯшае ина марамат тамошо кунем дӯстони азиз ҳолати балнош мақсад я 70% ҳаста мошин хай ки краскаш соза камаки хай сарафина дошта ина марамат дӯстони азиз абшифкошам тозака электропакет дорад дӯстони азиз хай чихолаш мекашем бо баржани хитон тарпедош соза ина марамат дӯстони азиз бо инаи бално мега падарка мега бо хай хитон мебинем дӯстони азиз 27 000 сомон бо мақсад ки муомила дорад 10 000 сола мотор мега ди дизелай мошин нахаду бачо хай ки кор дорад дӯстони азиз мақсад краскашама хай созаи камтар сарафина парафина хай дорад хай мошинаи корияна ира барои бисёр аки намедонам барои тарбузкашӣ барои мусофиркашӣ ҳар одам ҳар хис ода мебарад дӯстони азиз бално мегӯяд падаркаи хатиш бо комплект 4 5 тага скамекошам соз буда 4 короче 4 балон мақсад ка дискош падарка ина мақсад биен срочно
дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтум, нархи мошина мега 27000 сомон. бачо бо мақсад каунтари дига муомила мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри вохт 10000 солай 2 моҳи дига 3 моҳи дига ҳуҷҷат дошта мотор дизелай. мошин хеле як кам ягон кор дора бачо, ягон сарафина парафина ягон кор дора. бо хай омада бинем 27000 сомон мошин дар шаҳри вохт аст. бо савдо муомила хуб дорад. метавонем дар рақамҳои поёмда зангзар хунда истарис бачо срочно фурӯшӣ. Марамат бачо 27000 сомон Opel хетчбек. чашкош бачо беваритай заводской хетчай. мақсад ки ягон ҷош варӣ надорад. дӯстони азиз, то охири сола ҳуҷҷат дорад. мошин 96 солай. мошин краскаш нава бачо люкам дорад. ина марамат срочно фурӯшӣ. дӯстони азиз, свети папирус балношам навай. ина марамат мошин беруна ягон ҷош кор надорад. дӯстони азиз, десен мақсад буксировкаам дошта. ина марамат ай дур мегирам бо. ина бачо обшивкош тозаакай, скамейкош латагӣ, чихолакҳои фасон мондаги, коробка механика, торпедош ягон ҷош мақсад кандагӣ пандагӣ неста. салоншо тозаакай, люкам дошта. ина марамат. дӯстони азиз, нархи мошин 27000 сомон аст. бо мақсад ки каунтари дига бачо муомила мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар. то охири сола ҳуҷҷат ва утил дора бачо. балношам пачка 27000 сомон. биен мошина биен мақбул шид савдо мешавад. чашкош бачо беварита, свети папирус, краскаш нав. шахсоне ки мехарен дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумоти пурава нешава гирин марамат срочно. ина марамат дӯстони азиз, срочно фурӯши Daewoo Nexi германский. бачо мошинчара мегум бениёят неки тозаки хушрӯай. 21000 сомон бачо каунтарга муомила мешавад. мошин 96 сола, чиста германский, тоза, краскаш неки зури баде. мақсад ранги заводской бачо, краскаш навай неки хеле зур кардаган краскаша. дӯстони азиз, чиста германский, мақсад мошин идеали состояние, балношам пачка, чиста германский. ина марамат срочно фурӯшӣ. дӯстони азиз, свечам необычное, ҳолати балнош пачка, мақсад ки пачка задага калпакҳои зайхчай бачо. мошини хе беруна ягон ҷо кор надорад. ина марамат обшивкош тозака бачо, чорта электропакет дорад, скамейкош латаги нав мондаги пачка. дӯстони десен хе мошина хе хушрак тайёрш кардиан. коробка механика бачо, торпедош ягон ҷо кор надорад. ина марамат дӯстони азиз, мошин ча идеални. дарошам хе хуш махтам шуд. ина марамат тамошо кунед. мошинча бачо срочно фурӯшӣ. нархи мошина мегирем, ягон деталаш кор надорад. ина марамат. дӯстони азиз, мошина гуфтам 25, 24, 27 монем, немо амира 21000 сомон модесем. бо каунтарак я бачо муомила мешава. камбуди мошин бачо утил дора, фақат ки ҳуҷҷатош неки бучидагия. мошин дар шаҳри бохтара. утил дора, фақат ки документош бучидагия аст. бан хотир хай арзон мондест. яна бо ами ягон сулгаша мегзарам, мега бисёри бад не. мошин дар шаҳри бохтар 21000 сомон бачо каунтар дига муомила мешава. мошин германский тоза. неки састани зури бада бачо хай. биен бинен, мақсад ки харидорга срочно фурӯшӣ занг занед дар рақами поёмда. марамат бачо 52000 сомон сечка, биёмини 98 сол бачо бо муомила дорад. дӯстони азиз, то охири сола танировкаи 100% дорад. моторуш дай вагони мега нав мондаги астем, коробкашам мега нав мондаги бачо, балношам пачка, дискои рамашка, люкам бачо мақсад доштай. дӯстони азиз, свети металликай, мақсад ки серебристи свети беҳтарин, номеракош падарка, камбуди мошин фақат ки ҳуҷҷатош бучидагӣ аст. ҳуҷҷатча мекунад ки танировкаш дӯстони азиз, то охири сола дорад. 7 моҳи дига мешавад. утилам дорад. 52000 мега бачо, камтаса классика биёмния, бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад. 52000 сомон бо муомила савдои хуб дорад. мошин дар шаҳри бохтара. дӯстони азиз, ина марамат бо ҳамаша нишон метиҳем. бо айдури ина мақсад бо гап мезанем. ҳолати балнош, мақсад пачка, дискои рамашка, балнош як 90%, 80% аст. ина марамат тамошо кунем. танировкаи 100% то охири сола 7 моҳи дига мешава, 8 моҳи дига мешава дора. номеракош падарка бачо, моторш даи вагони мега нав мондаги аст. ина марамат бачо, обшивкош тозаакай, мақсад кор надорад. хоб скамейкош латаги бо чихолакҳои фасон мондаги аст. дата электропакет хеле мотилидо дошта бачо. торпедошам ягон ҷош кандагӣ мандагӣ неста. ина марамат чихолакҳои фасон, танировкаи 100%, люкам дошта. бачо люкам дошта. марамат
дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтум, мотору коробкаша мега нав мондагӣ аст, мега бо дили пур. Бо хайбин бо устодтон мақсад ки санҷида баъд дӯстони азиз харидорӣ кунем. То охири сола бачаро тонировкаи 100% дорад. 52000 мега бачо бо муомилаи хуб дора бачо. 98 сола мақсад объем мебошад. Ча? Моторш ди вагони. дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Бухтар астай. Срочно фурӯшед. Дар рақамҳои поём дар занг занед, маълумоташа гиред марама. Марамат бачо 17000 сомон Opel Hatchback 95 сол бачо 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Ина бачо 95 сола свети мендал, яъне ки шоколадни свет аст. дӯстони азиз, 17000 мега бо мақсад ки муомила савдо мешавад. Мошин дар шаҳри Бухтар астай. ҳозир чӣ камбудӣ ки дора мегем бо мақсад ки бо нишон метиҳем. дӯстони азиз, мошин на айду нишон метиҳем, краскаш навай, просто краскаша безеб кардаги астан, мақсад ё ки лақша безеб кардаги мақсад, яъни бамперам али шидаги, мақсад бампериш сирха краска шидаги аст. чизе аст мегем ростша. Балнош бачо 80%, мақсад ки зимни навай. Краскаш навай, фақат ки камтарак мақсад безеб кардаги аст. дӯстони азиз, хоин краска мегем, нахоин. Лекин 17000 сомон бачо бо муомила дорад, нархи мақсад гизалай бадай, мақсад арзанда. Наҷашам камтарак хай мақсад пақа шидаги, хай рост кардиям бачо. ҳам чизе аст мегем. балнои ақибшам навай, дӯстони азиз, фақат ки нами краскаш карда безебай, бо неки лукам дошта. Мошина моика накада овардиам бачо. Обшивкош тозак, скамейкош латтаги айхи дошт. дӯстони азиз, коробка механика, торпедош кандагӣ нест. дӯстони азиз, хайна ҷош кордошера мечаспони, клекати люк дошта. ина марама. дӯстони азиз, ин мошинои хали мақсад 30000 мисол хали неста, неки нархшда арзанда 17000 мега бо мақсад муомила мешавад бачо. дӯстони азиз, як камбуди дигаш ҳамияе ки камтараки кулачокош овоз дора бачо. галаони ҳамияе мақсад камтар гал меша гум мешава, бо неки ҳамин кулачокош бачо раштонагӣ кам-кам овоз дора. 7 моҳи дига бачо то охири сола ҳуҷҷат дорад. 95 сола то охири сола ҳуҷҷат дора бачо. дӯстони азиз, 17000 сомон биен мошина айпеш бинен, мақсад ки баъд савдо кунем. мошин бачо ки хали састяни зур нест, средни миёна бачо. 17000 сомон кулачок бачо овоз дорад. краскаш мақсад кадаги навай, фақат безел кадаги аст. баъд дӯстона чашкош беварит ақибош шуда, фақат пешош камтара кафидагӣ дора. камтара ки ақибош неки созай. 17000 сом мошин дар шаҳри Бухтар аст. омода бинед ва харидорӣ кунед. марамат бачо 32000 сомон Opel Sedan бачо састяниш неки зури бадай. 32000 сомон бачо дарами сум утилизатсия ва ҳуҷҷатша солона бачо кадам метиҳам. мақсад ки ҳам ҳуҷҷати 2026 ҳам утилиша кадам метиҳам мега срочно 32000 сомон. мақсад ки ҳамиз ҷои сумгириша неки мошинча тозак аст. дӯстони азиз, мошин 96 сола чашкош беваритай, светча мехе фасона, краскашам тозак аст. ҳолати балнош бачо пачкай десен. балнош навай, мақсад созай. внешка мошин бачо на дур мегирем, ягон ҷош кор надорад. мақсад мошин краскаш кор надорад. ина марама. дӯстони азиз, 32000 сомон мега ҷои сумгириша мошин мега тозаки хушва. ина марама. дӯстони азиз, обшивкошам тозака, ина латаш камтара кандагӣ бидаем. скаменкош латтаги дӯстони азиз ва чихол мондагӣ аст. коробка механика бачо мониторчам дошта. торпедош ягон ҷош кандагӣ нест. ина марама. дӯстони азиз, мошин 96 сол. ҳуҷҷатҳои 2026 ва бачо мақсад ки утилишам мегад када метиҳем. дӯстони азиз, мошин дар территорияи хай бо мақсад занг мезанед шаҳри Бухтар. дӯстони азиз, намедонам бо куҷо меравам, занг мезанед. нархи мошин 32000 сомон, ҷои сумгириша мегад бе савдо мегад. мошина кузуфш мегад тоза, мошина мақсад ки мегад тоза ҳай када мегад гаштагӣ. ҳамира ака ра гуфтем ки хай арзонтар мон. ака гуфт ки ҳамира 38, 34, 35 гуфт. хай ака дӯстони азиз мо тоҷа имконият ча арзон кардем. мақсад 32000 сомон мегад ҷои сумгириша бе савдо. 32000 сомон бачо занг занед, маълумоти пураша айхчон гирен. дай 32000 сомон бачо утил ва ҳуҷҷатҳои 2026 пуш мешавад. мақсад ки 32000 мега хай бо занг занед, бо қатихчон гап мезанем. марамат срочно.